Ассалому алейкум духтарако, созен хубен, саломати ҳама хубай. Духтарако дар магазини Фарзонаем ҳамахе платьё двойкой фасон овардагиян ки аҷоибот. Оз нишон метиҳанд. Ина духтаро касада доставка дар кораи WhatsApp савдогар дар рӯи экран метонен заказ кунен, доставка доранд духтарако. Ини модели нав омадаи зебро ва тигро гулдорош чанд сомоне? 300 сомон духтарако. Суроға бозори Корвон. 8 дарвоза, 2 қатор, 2 магазин духтаро. Маълумоти бештар ай WhatsApp савдогар мегиред духтарако. Диден аҷоиб хушрӯира бинед. ина бод ранги дига духтарако дар ин тарафай. Доставка хоҳед метавонед дар WhatsApp духтарако нависед. ин халатои остиношон чанд расветка ҳай? оригинал чанд рангша ҳаст ё беҳтарин дар тана аҷоиб хушрӯ мешавад. 270 сомон, а? Ино фақат рангаш сиёҳу остиноша рангаш тигри майда, тигри калон, тигри коричневый. ина духтарако 270 сомон чанд моделай духтаро. чунон ки гуфтам WhatsApp савдогар дар рӯи экран метавонем барои заказ дар WhatsApp нависен ё ки назар дида мехоҳед бозор омада харидорӣ кунед. Баъд анаи куртаҳо ҳастанд беҳад дар тана хушрӯ мешавад. ина иш 300 сомон гуфтена? бале ино 300 сомон размерош ҳаст беҳад дар тана хушрӯ мешавад. духтаракони тигро омадаи дар магазини Фарзона ҳам хемайчини хушрӯай ки чанде ки бугӯй духтаро. ина доставка дар кор боша марҳамат WhatsApp шона мондам нависен духтаро дар WhatsApp хичон. ё чандия? Ино 250 сомон будай духтарако нархошон. бо рақамҳои савдогар мемонам маълумоти бештара хичон бигирен духтаро. диден ишам аҷоибот хушрӯ. ҳам тигре ҳам горошка. ини оранҷевишам бинед чӣ хел фасонакай. на инеём духтаро ҳамчунин 250 сомоне. духтарако нигоҳ кунед дар магазини Фарзона ини вай омадаги лакоста материалошон замок доранд духтаро. аҷоибот ирам хушрӯ. динам нархоша духтаро нархоша мегӯям. ино кисадораш ҳаст бо бекисаш ҳаст. 300 сомон, а? бале 300 сомон. агар клиента занг занад аз номи шумо гап занад арзонтар метим шумо. аз номи канали мо гап занед духтаро бояд чи арзон мекунанд ниматешон. даруни шаҳр дорем. доставка тоҷикистон ҳама ҷо ҳам доранд. шаҳрҳои Россия доред, на? доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон доранд духтарако. шаҳру ноҳияҳо ҳам дорем. тоҷикистон ҳама ҷош аст. хулоса районҳо ба ҳазор метавонед дар WhatsApp шон нависен. доставка чунон ки гуфтам доранд духтаро. набидем адешам аҷоибот хушрӯай. ини болорам нишон метиҳед? ё инҳо двухниткаш ҳамин модель и лакоста материалаш и модель материалаш двухнитка ёрам ҳастан ё беҳад хушрӯ мешавад ё 280 сомон. диде духтаро и се расветка дора и 280 ино кисадора 300 сомон духтарако. бо арзон мекунанд харидорои аниқда духтаро. беҳад хушрӯ мешавад дар тана. бози сезони ҳамин омадаги алака. духтарако дар магазини Фарзона ни ҷинсака омадаи нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯвак. модели нав духтаро. касида ҷинс дар кораи марҳамат метавонед заказ кунед. чанд сомон аё? ино 400 сомон будан 350 330 шумуда метиҳанд. 330 метиҳанд духтарако. диден охири окончательни ценашам гуфтагиянд духтаро. метавонед заказ кунед духтаро. доставка чунон ки гуфтем доранд ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон духтарако. балшиметашам ҳаст размерош ҳаст занг занад доставка мекунем ё ки ҷомон биён ай наздик бинем. диден духтаро размерои калонам доранд духтаро. метавонед заказ кунед чунон ки гуфтем доставка доранд. метавонед ай наздик биёем бинем. бо я борига суроғара мегум бозори Корвон аз тарафи Тило бозор духтаро 8 дарвоза 2 қатор 2 магазин духтаро. иша бинед чӣ хел хушрӯакай. кардиган болопӯшам пӯшида метавонад худша тоқам пӯшида метавонад. ҳам кардиган пӯшида метавонед духтаро ҳам тоқа пӯшида метавонед. хулоса метавонед тугмошам кушода пӯшен аҷоибишам фасонак. нишам духтаро бори навай баракушон разрез дора бо беғарз ай разрез тугма дора. ини болодам ҳастани букне.
кардигано. Ана ирануш ҳаст. Ё кардигано. Дар хона аҷоиб сабука. Каси сизари ҳамин Тен духтаро нархошон 330 сомонӣ. Ин болоша бен чӣ хушрок. Духтарако инҷода бо платьёи ҳам хе хушрок овардагиан аз нишон метиҳам бинен. Ёрам материалшон дагамес овесас. Ай сиёҳ шам ҳаста, хача тоқоб мепӯшон, аз болош ягон костюм касиам хушрок неста. Ё 200 сомон, 180 сомон метиҳам. 180 сомон метиҳам духтаро, нигоҳ кунед, ирам хушрокай материалшам, духчам. Ина ранги сиёҳош духтаро. Инош 280 сомон и варианташ духтаро. Нешам хушрок, цветчам. И джинса, я? Ино джинс, бале. Як ранг мондаге духтаро, размерашам кам мондаге. И чанд сомона? Ё стандарт ҳа, ё 280 сомон, ҳамаш 280 сомон. Джинсам 280 сомон буда, 280 сомон буда духтаро нархи джинсам. Ё ҳам духтарои хароб, ҳам духтарои бузургвора чӯ неста. Не коричневый, не чёрта расцветка дорад духтарако, ирам аҷоиб буд хушрокай. 280 диёма? Бале. Не, нишон 280 сомон духтаро. 250 метиҳам. 250 методем. Меша 250 метиҳам. Не чёрта охира духтарако 250 методем. Ина зелёный цвет. духтарако да и магазини фарзон нигоҳ кунед, лапша лакоста омадаи ирам аҷоиб буд хушрӯ баракошон разрез дора, небо пуштакошта навистаги капшон дора духтарако. Баъд расцветкош ҳаста нишон метем. Нархошона мегуфтед? 300 сомона духтаро, 300 сомона нархшам нархи дастрас духтаро. Материалшам хе хушрӯ мешӯи, мепӯши духтаро, аз будига расцветкошам нишон метем бинен. Ин сета дига болода духтарако нигоҳ кунед, молочный. Молочный, она зелёный дорем, меха хушрон, дорем кирпичный цвет. Меха дар хона хушрон ҳастам. И двойкорам нишон метия бора? Бале, нишон метиҳам. Аз духтара двойкачошон ҳастай ҳам ха хушрӯ ёра мебора нишон тем. Бинен. Спортивный нигоҳ кунед, аҷоиб буд фасон ёрам. Ранги коричневый инош. Наш сиёҳ. Ё чандиам? Ино 300 сомон, 280 сомон мешавад. 280 сомон мешавад, ин ранги духтаро болодай. Тёмно-синий дорад. Духтарако двойкачоя бинен чихе хушрӯак. Аҷоиб буд фасон нигоҳ кунед. Никай. Чанд сомон гуфтед ёрад тагара? 250 сомон. Сиёҳ ҳам дора? Ино сиёҳшам ҳаст. На сиёҳ дора духтарако нигоҳ кунед, аҷоиб фасонак. Нархшонам нархи беҳад аст, 250 сомон духтарако дидед? Аҷоиб буд хушрӯакан. Двойка дорем. Ино баъзи платья доранд, ай тагиш остин дарозай, ай болош костюмча доранд, хоҳен агар матка мекунем преша. Материалш як хубӣ дора духтаро, плашовни боронида аҷоиб. Гуфтивага удобна тар намешавед. Агар хоҳен танг мекунем миёша. Касе уски мехоҳад метавонад танга кунад духтарако пӯшан. Шон дорад. Ай ино дорем, анай ранги цвет сиёҳшай. 350 ҷои мешудагиш чанд бошад? 300 сомон барои клиенташ. Ина духтарако дидем барои подписчико клиенти худмо 300 сомон. Инош халта, ай тагиш баъзи платья дорад, Ина духтарако дидем се бандели ба спортивни ҳам дора духтаро, спортивнишам хушрӯя. Дидем духтаро. Аҷоиб буд. Анеха двойка дорем. Двойка дорем, юбкаш плашовочный, болопушаш нитка лакоста, беҳад хушрӯ мешавад. Иш чанд сомон бошад? 300 сомон метиҳам. 300 сомон буда духтарако дидем, юбкашам материалшам хе маълума хушрӯака духтарако. Баҷида киртои арганза ҳаста, ина се расцветка дора. Арганза дорем. И платьё мо 350 сомон. Агар шумо датем 300 сомон. Ина духтаро 350 сомон каси конкретно хардора 300 сомон метиҳад нигоҳ кунед. Ҳам қа хушрӯй.
این спортивный رو نشان دادم. خیلی خلاصه دخترکو این خیلی یک ابزار چه میکنم ببینید. چیز با محقوله اسکرینشات کرده در واتساپ شون پارتی دخترم. این دخترکو ارگانزا رو دیدین چه خوشرو. 300 سومون گفته نه؟ 300 сомон. 300 сомон я برای پیش نشون دادم کارای دستی داره دخترم. Тагаш чихол дорад, просвечиваться намекунад, беҳад дар тана хушрӯ аст. Алакай сезони киртои чихолдор шудаги духтаро тирамло хунакӣ куда метавонем ки айё бигирем бо. Духтарако нигоҳ кунед ламиражои чихе хушрӯ да ҳама ҷо 350 сомон инаи фарзона 300 сомон мефурӯша бо аҷоибот качествои духтаро. Намегӯи и ламиражай духтаро, меги бархати королевский боша. Сета расветка дора духтарако. Размерошон ҳам ҳастай духтаро ина даставка хоҳед метавонед нависед. Бардови ба сета расветка хулоса. Хоҳиш мекунам. Размеро ҳаст духтаро ба ҳазу барои размер метавонем бинависем. Духтарако сезони виливет шудаги уже саҳаро ханакай нигоҳ кунед чихе хушрувакай. Студентако метавонед харид кунед чанд сомай гуфтед? Ино 300 сомон. 300 сомон материалш хушрӯй. 180 бо медоди ана сета расветка шабинед чихе хушрувакай духтарако. Уже сезони ҳамиёй гарми да пушта намеша духтаро. Метавонед саҳаро айне ё харид кунед пӯшонед духтаро. Ира молодёжный стиль. Бандора. Рементик дора. Беҳад танада хушрӯ аст. Аи беживишам ҳаст. духтарако суроға рафа мондам бозори Корун 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Ина духтарако 2-ум қатор ай тарафи дасти чап меша 8-ум дарвоза кати медоред тараф дасти чап мефурен духтаро 2-ум магазин духтарако.